И залшонай. Ҷабаршум якта ҷои спальни, як хона. Ҷа дуюм хонаш. Девол. И ду хонага. И дуюм хонаш. Ҷа боша ваннаю, туалету. Ки ваннай туалеташ нав будааст. Ҷа клазет ҷои полотенцаву дига чизо мондан. Свет надорад. Нами хонаи духонага гуфтагишон. Хонош отдельный, неки ин якта клазет, дуюм клазет. Хона в основном дар Бруклин хона Нью-Йорк. Салом алейкум мардум, ма Парвиз аз Нью-Йорк, ҳаматон хуш омадед ба канали Парвиз Америка. Ирӯза мавзӯъ дар бораи арендаи хонаҳои дар Бруклин. Именно ҳамун территорияе ки тоҷико в основном ҳаракат мекунанд, ҳамин территорияда, ҳамин мавқеъ да хона аренда гиранд. Хонае ки ман ҳозир шумо да нишон метиҳам, ду хонага. Территорияшам ҳозир хушрӯ карда мефаҳмам. Ки пеш аз видеоро сар кардан мехостум ҳама одамоеда ки дар таги комментарияи ман ҳақорат менависен, гапои қабеҳ мезанен, паст мезанен, ё ки ягон хел эътирозое ки бо ҳақорат мехоҳед манда расонен, ҳамаи шумо ман блок мекунам. Барои ҳамин пеш аз ҳақорат кардан, пеш аз дашном кардан, ё ин ки ягон гапои қабеҳ задан, хушрӯтар фикр кунен, чем ҳақорат кардан манда ягон насиҳат, ё ин ки ягон тавсиятен, ё ки ман ислоҳ кунен, ман ба ҷони дили шумо гӯш мекунам. Лекин уқа тоқате надорам ки ҳар як ҳақорати шумоя ман ба дилум наздик гируму гӯш кунаму хонуму ҳақоратотуна зиқ шавам. Барои ин блок мекунам. Рафтем ирӯза мавзӯъ духонага дар чихегум 18 авеню. Ин яке аз авенюе ки ман постоянно видеом да нишон метиҳам, постоянно одамо да ҳамин территория нишон метиҳам ки бисёри мо, бисёри тоҷикое ки мебиёем, ҳамин территорияда наздиктар гирем. Агар забони англисӣ надонем, агар оилавӣ омадиста бошем, ҳамин территория яке аз беҳтарин территорияҳои Бруклин мебошад. Барои чӣ ман ин гапа гуфтаам? Барое ки як блок он тараф масҷид, як блок он тараф 2 минут раҳ то масҷида, 2 минут раҳ то мактаба, 2 минут раҳ инҷа ба 3 магазин ҳаст. Якташ 24 соат кор мекунад, дигар супермаркетош то 10. Ҳама авқото унҷа ба ҳаст, бистр, ҳатто биринҷ аз Тоҷикистон мебиёранд, ҳатто зира аз Тоҷикистон мебиёранд, ҳатто арсиколаи тоҷикро ҳам дар ҳамин супермаркет дастрас кардан метонен ки 1 минут 2 минут раҳай. Барои оилаатон агар забони англисия надонан, рафта омадан мушкилӣ намешавад. Метро, автобус, ҳама чи дар ҳамин кӯча. Метрои F 1 минут раҳай шумо. Сари раҳ мефурен, дасти рост ба автобус мегзарад. Автобус як қадам ра, мактаб, духтур, дута аптека, якта адвокат, контораи адвокато ва якчанд магазинои либоса, ҳамчунин стройматериал, ҳамаи ҳамин чиз дар як территорияе мумкин ки 500 метр гӯем, 500 метрда ҳама чизош ҳаст. Яъне ки инҷа ба одами навмеомадагӣ ягон хел танқисӣ намекашад, танқисии забон, танқисии роҳу риштаро ёфтан то ба худ омаданам. Ҳамин территория яке аз беҳтарин территорияҳои Бруклин ҳисоб мешавад. Розеткаҳошон бисёри Америкада дар хонаҳои кӯҳна розеткаҳошон кӯҳна меистад. Масалан чи розетка, чи включатель, ино ҳамаш кӯҳнаянд. Размерҳои хонаҳо, телевизоршон бисёри хонаҳои Америка ҳамашон як размери оина доранд. Ҳатто решоткаҳошон ҳам бинед, ҳама чизошон размерош як хел. Ҳатто пардахарӣ мерен икеада ҳам ҳамин размерҳои якхела размер метиҳанд. То на яъни стандарти сохтмони стандартшон ҳам хел. Общее отоплениашон ҳам беҳтарин, ҳам хел гарм мекунанд. Хонаи ма вақти хона мегирен Америка ба масалан агар хонаи ҳавлигӣ гирен, ҳавлида гараж кат меран. Масалан хонаи ҳавлӣ гирен, мега ки любой вақти хона харидаем, меган ки хона ҳавлиш
се мошин ҷои гаражи се мошина дорад. Вақти хонаи духонага сехонага мегӯяд, аҳамияти бисёри вақт мегӯянд ки клозет, встроени полка, встроени шкаф. Ҳамин Америкада як чизиш безеба ки ҳамин встроени шкаф доранд. Ҳеҷ вақт ранги мо тоҷикуда шкафо нест. мо масалан чихе одат кардагем стенка дорем, шкаф дорем, ҷои либос авезонӣ дорем. И барои мо ранги як кладовка ҳисоб мешавад. Мо масалан ман хонаи худам дорам, ҳамин дута полкамон ҳамаш как кладовка, ман онҷа обомона мемонем, масалан чемоданои ки Тоҷикистон рафт, ҳамин чизо, ҳамин система, ҳамин чиз ман даростига маъқул нашуд. Мумкин бисёриҳо шумо дар ин писанд меояд, не ки встроени полка, яъне ки камтар ҷои чиркин борӣ метавонам да. Ҳамин барои ман як минуси калон шкаф надоранд. Дуюм минуси калоншон ино ҷомашӯи монда наметавонанд. Ландри меган, ландри мумкин нест. А ҳисобе ки хонаҳошон кӯҳна, системаи трубаҳошон ки обновлён нест, иҷозат наметиҳад. Бисёри ҷода иҷозат наметиҳанд, лекин шумо метавонед рафта отдельный фақат ҷомашӯӣ мекардаги мошина метавонед харидан. Аҳамияти нархҳоро агар сравнит кунем кати нархҳои стиральни мошинкаҳои Тоҷикистон беҳад қимат. Иҷода $800, $1000 да шумо стиральни машинка мехарен. Кухнишонам 4x3. Хайхи гирем агар мумкин 5x3 бошам. Аҳамияти бисёр кухниёда бояд витишкаш боша, барои постоянно пухту пас кати ҳамин дуду чанг ҳама хонато надорад. Лекин хона беҳад навс, микроволновкаш ҳаст, холодильникош ҳаст, полкош нав борин, газош ҳаст, об ҳама чиёшон нав кардаги, маълум ки хонаи нав ремонт кардаган. Америка бисёр вақти хонаи супориден то дигар тенен, дигар одам омада шиштана, соҳиби хона омада ин хона як моҳ ҳеҷ када наметиҳану, ҳамҷа пурраги гирифта ремонт карда, сӯз карда метиҳанд. Одами нав меомада гира, ҳатто агар холодильниктонам вайрон боша, холодильники дигар оварда мемонанд, ҳама ҳамин чизоам мебинанд ва шумо ҳамчун хонашини нав омада хонаи тоза шуда меистнед. Ако мебиём асосии пунктишда расходо, чанд сум мо пули газ, свет, об, отопление, интернет метиҳем. Ман пулои хонаи худ ман гирифтум як сола расходои ҳам интернет, ҳам газ, ҳам света. Барои чӣ? Барои ки бисёри вақт Америкада об ва отопление даруни пули арендатонда медурояд. ҳамчунин вақти хонаи договор кардан пурсен ки бо чиз медарояд. бисёри вақт света метавонанд дуроранд ё ки гӯянд ки ҳамин пула метиҳанд, ҳама чӣ включено беғайр аз интернет. Ак мерем расходи асосии расходи свет. Масалан хонаи ман инама печат кардам, шумо дар экрана мебурорум. Хонада ман дар давоми як сол $744 расход кардагим ки ис грета стабилна $60-65 меша. Я албат бисёрай. Ман ҳамчун интернет, ман блогерӣ мекунам, видео съёмка мекунам, телевизорум постоянно ҳар вақт гиронай. Хона мебиём, информация мехонам, компютерум 24 соат гиронай. Бо беғайр аз ин хонада мо пишак дорем барои мақсад ҳаво гарм меша ё ки слишком баъд гарм шидан нужда, мо кондитсионера бисёр вақт дистанцион ама гирон мекунам ки мақсад ҷонавар азоб накаша дар ҳавои гарм. ҳамуда где-то грубо ман як солда $744 додагим барои хонаи худам. Ана оиладорода мумкин ки шумо $5-10 зиёдтар тиҳанд. Ман агар баъзе моҳ мебиёд $45, ҳамин зури омадагӣ боша. Вақти тобистон мо ҳам кондитсионер 24 соат гирон буд. Ана вақти ҳам коронавирус ман хонада худам касал будам, хоб будам 1 ҳафта 2 ҳафта, ҳамунҷа кондитсионер 24 соат дар гирон буд. Ман хонада самоизоляцияда будам. ҳамун вақт ман дар хонаамда ростигап шот омад $110 да. Лекин хеле очень редко, ҳамто вақти $100 чанд долларам биёяд ки шумо да ай конедис меган ай барқи Нью-Йорк омада шумо да хат мебиёяд ки барои чӣ тинҷӣ боша, расход карде чӣ боша гуфта шумо да як хат мебиёяд. Вай да бояд шумо ё ҷавобтон нагардонед агар ягон хеле недоразумение боша, ё ки просто хата мепартоен дальше споридан мегирен. ҳамуда оиладор одамо барои пули свет тақрибан $60, максимум $60 меспорен як моҳда пули интернеттон. Ана пули газ манда омадагия 21, 20, $18, $20, $18. Зур оиладор одам да биёя $30 зиёд намебиёя пули газ.
Пули интернет. Ма интернети хонаам камтар скоростиш баландтар, барои ман меспорам $70 ҳар моҳ, $69.38. бо рӯз як телефон кардам, гиря кардам ки қимата интернетам скоростиш сустай, мекушам, гуфтан не, илтимос, мо бо $5 дига шумо скидка мекунем. Шид ҳозир $69, пеш $75 меспоридум. Ана ҳаст интернетҳои пеш, медона як 2 сол пеш вақти мо омадаги як ширкат буд $250 медоди, як сола интернетта бепул мекардан. Боз агар дар давоми як сол дута дига одам биёри, ду тоҷики дига ти агар бо як сол дига туда бепул мешид. Афсус вай ширкат ози маҳкам шид, намедонам ё ки вай ё мошенник будан ё чӣ будан, ҳеҷ ка намедонад. Ширкат маҳкам шид. ҳавайдам маҷбур шидем Spectrum ё ин ки Verizon дига ҳар хел компанияҳода муроҷиат кунем, хона интернет гузаронем. Ман $70 меспорам. Шумо агар ранги ман интернета мақсад ма ки блогерум бисёр вақт записҳои бисёр качат мекунам, тамошо мекунам, ҳамда манда интернети нағз лозима, леки шумо да ҳамин $35 то $40 интернет кифоя аст. Ана бо чи дар бораи интернет гап занам, агар шумо наомадагӣ бошен, эконом кардаги бошенам, шарт нест хонатон да мақсад интернети отдельно гузарондан, барои ки бисёри мо айпедомон ҳамаш интернетош телефонай ки ма баъд аз расходҳои хона боз як навори дига мекунам, як ҳафта пас дар бораи расходҳои супермаркет, хӯрока, транспортировка ва ҳамчунин дигар расходҳое ки беғайр аз расходҳои хона дар дохил намеша. Шумо да боз як расходи дига худо хоҳад ҳафтаи дига видео кардан нишон метиҳум. рафтем дар бораи нарху навои арендаи хонаҳо дар Бруклин. Хонае ки ёзи шумо диден, ман видеода нишон додам, духонага хона $2100 гуфтестан. Дар вақти коронавирус пандемия ин нарх қимат, беҳад қимат, худи дама управление баям гап задем ки $2100 беҳад қиматай. ҳамда ҳаракат кардан дар кора камтар арзон кунанд. Аку ваъда кард ки мумкин ки $1900 да уговарид кунанд. $1900 гӯян беҳтаринай. Барои чи $2100 и территория аку бисёриҳо медонанд ки духонага мегирифтаги одам ҳатман ягон студент ба ё ки ягон марди кора ки омадаги ҳамҷа муҳоҷират да кор кардестай, рафиқоша мебиёранд, ҳамин духонагара тақсим мекунанд, масалан байни 6 кас ё ин ки байни 5 кас да. Ина ҳама бисёриҳо медонанд. ҳам вақте ки мере меге ки ман Тоҷикистон ё Узбекистон ё ки аз постсоветские страны ва ё сразу мепурсанд чанд кас хонада зиндагӣ мекунанд. Вале бисёриҳо мо мебиём ҳамҷа як хона мегирем, набинем хонаҳош отдельно, ҳамда иҷа омада масалан 2 кас да иҷа иста, 2 кас да он ҷа иста, ҳамин 2000 тақсим кунем 4 кас да, кати пули свету, газу, интернетуш мешавад $500 ҳар як одамда. Ана $500 беҳтарин нарх барои нав омадагиҳо, оз ин гап ҳамаша якта мегум. Барои аренда 200 ҳамин территория. Агар дар ҳамин территория шумо яххонага гирен, яххонагатон сар меша 1400 то 1800. Яъне ки ҳар хел яххонагоҳ аст. Ҳаз яххонагоҳе ки чӣ мегӯянд сквозной. Якта хонаш отдельно, залуш байни зал кати мегзарем. Вай хонаҳо нисбатан арзонтар меша, $1400-1500 да метонем гирен. Ҳаст яххонагоҳе ки залуш отдельно, як хонаи спальниш отдельно, вай хонаҳо 1600 то 1800. Барои чӣ вай хона қимата чӣ хеле ки гуфтум, шумо як хонаш хутон месен, метонед як хонаи дига да боз катитон ягон квартиранта гирен. Ҳаст хонаҳои ино мегӯянд студия. Студия мақсад залу кухни якҷоя, спальни ҳамаш якҷоя, яххонагаи мою дар Тоҷикистон, леки Америкада студия мегӯянд. Студия сар мешавад аз $1000 то 1300. ҳамдам бо ҳар хелш аст. Бисёри вақт студиёи калона худи соҳиби хона мегирад, тақсим мекунад, яххонага мекунад, девол месозад, дар мемонад, меша яххонага. Маълумае ки хона медурен, сразу мебинен, маълумае да, барои ҳамин $200-300 зиёдтар аренда гирифтан, ҳам хеле шагода меран, пеша хона гирифтан аҳамиятин. Ана духонага, сехонага ва боло рафтан гиренага нарх $400-500 зиёд меша. Хатогии калоне ки тоҷико мекунанд, масалан ҳамин хона арендаш бигзор ки 2100 не, мо савдо кардем 2000 да ҳамин духонага гирифтем. Хатогии ҳама калони мо мекардаги пеш аз омадан Америка мо намедонем ки пеш аз омадан мо бояд Facebook,
телеграм каналҳо ҳастанд ки гурӯҳҳои тоҷик, диаспораи тоҷик канал дорад дар телеграм. Боз аз ин ҳаст ҳамватан группа дар телеграм. ҳамун группҳода даромада пеш аз сафар бар Америка даромада нависен. Бисёри оилаҳои тоҷик ҳастанд ки рафтаистанд Тоҷикистон, мехоҳанд хонашонро 1 моҳ 2 моҳ ягон каза супоранд. Бисёр бачаҳое ҳастанд ки далнабойшикӣ мебироянд ва ёда муроҷиат кунен ва ё мебиёянд хонада 1 ҳафтада 1 бор меистанд, бо мебироянд дальни путешествия дер мебиёянд. ҳаст занҳо, агар омаданӣ бошен, ҳаст занҳое ки кор мекунанд дар як хона, гудаки вай соҳиби хонара гудакша нигоҳ мекунанд ва ам меран рӯзи душанбе то ҷумъая нестанд. Рӯзи то ҷумъая гудакати овора мешанд, хонада ҳеҷ кас нест. Барои ҳамин шумо зан, модарро, хоҳарро ё ки мардиное ки Америка дили нияти омадан дорен, хатогӣ ҳама калонтон ҳеҷ кай нагуфта якбора омадантон мешавад. Барои чӣ? Барои ки ин хона нархуш $2000. Шумо вақти мебиёен хона намеёбен, маҷбур мешен любой хонае гирифтанда, маҷбур мешен муроҷиат кунен риэлторода. Риэлтор гуфтагин посредникода. Посреднико ҳазор қонунам наброя Америкада ки пули посредника додан шарт нест. Шарт нест, гап нест, неки мери наметиям та хона. Агар рави гӯе ма қонунӣ ма мехоҳам ки ман намехоҳам туда хона додан, пули масалан сеюм пули хонара туда додан намехоҳам, қонун ҳаст игӯя, агар ва ё меган бахшиш ма хона надорум, меган саргардон мешем. Барои ҳамин хатоки ҳама калоне ки мо мекунем, пешай омадан муроҷиат намекунему, мебиёем, баъд ҳамин нагария чӯруку любой хонара мегирем. ҳам вай хона кормон дур меша, ҳам мактаби гудако дур меша, ҳам худуш лифт, ин ҳамин хона лифт надора, азобкашия бинед. ҳамин чизоша шумо уже маҷбури кӯчада намемонен ку, маҷбури ҳамин хона мегирен. Агар бинен мерен посредник да, посредник ҳаққи худша мегира, 1 моҳа пули аренда мегира $2000. Пули хона метен депозит, предварительный депозит как залог $2000. Вай залогтон намесӯза, вай залогтон дар кассаи ҳамун ширкати ҳамин корхона меиста. Пеш аз баромадантон менависа ки ман 1 моҳ пас мебурам, ва меган хорошо, ман ҳамин пули депозитот месӯза, бестами то шиштагита пули аренда нате 1 моҳ, ҳамун 1 моҳи ки туда ҳамун залог додаги ҳамун залог месӯза. Намесӯзаю, мақсад шумо ҳамун залога уже ҳисобе ки истифода мебарен. Ана беғайр аз ин бо иҷа дама смотрящая супер меган ино, супер ҳам одаме ки ҳамин тозагӣ биноя мебинам, ягон камбудӣ кишид, авайда муроҷиат мекунем, омада соз мекунам, метия. Вай одандаам бисёри вақт $200-300 бояд даст шуда ягон чи тии ки корта ҳал кунам. Бо беғайр аз ин пули 1 моҳа пешакии хонара метин. Яъни набинен $2000 пули посредник, $2000 пули риэлтор, $2000 пули депозит, уже $6000. Яъне ки $6000 бо $500 инда метем меша $6500. И хона бинен хона холия, кӯчада хов намерику. Масалан заминда хов намери, мери мебел мегири дигар чизо мегири, мешава бо тақрибан $1000-2000 дигар расход мекунен барои мебел харидан. ҳамуда пеш аз омадан Америка, аз ман шумо да тавсия дар ин группаҳода нависен. Бисёри мардуми тоҷик ҳозир сафар мекунанд, 2 моҳ да меистен, хонаи таб дилтона меёбен, ҳамуҷа кӯчида мерен. Баъд группаҳода бисёри вақт мардуми тоҷик оиладорош фарзанддор мешан, як хонага майдакӣ мекунашона, уже чанд қаши дар Америка пул ҷамъ мешаку, баъд ваё мехоҳанд аз як хонага гузаранд кӯчанд духонагада. Барои ҳамин ҳам хел одаморо агар шумо ёбен ва ё метавонанд хонае ки зиёда аз 5 сол истодагиянд, арендаи хона ки нахестагӣ боша, ҳам хел хонае шумо метавонед аз ҳаваи одамо $1700-1600 да гирен. Мақсад мегӯем ки бародар ҳамин хона дар номи ту иста, мо мебиёем ҳамин хона да меистем. Баъд риэлторо як махинатсияи дигар доранд. Риэлторо мегӯянд ки ту номи худу да гузарони нақстарай, барои ки кредитни историят мехеза, ин меша дурӯғай гапо. Ягон вақт арендаи хона кредитни историяи шумо да не минусуш аст, не плюсуш, то шумо суд да натиҳанд, то коллекшн меган ино, то шумо пули хона 3 моҳ 6 моҳ натиҳанд, омада суду судбозӣ кунанд, ҳамун вақт метавона ягон хел кредитни историятон да зарарша расона. Ин хел ягон хел кредитни историяда пули арендаи хонатон не плюсша метиҳад, не минус, ягон хел зарарш нест. Натарсен, омаден хоная дар номи худуш монен иста, 3 моҳ 4 моҳ 5 моҳ зиндагӣ кунен арзонтар. Агар ки гӯя ки биё ай номон бирор номи худу да кун,
ина донен ки шумо айноми худтон ки хонае ки буроварден айноми соҳиби пештараш бурорен номи худтон да кунен, шумо бояд ҳамун расходоя тиен депозит пул метиен, пули ҳаққи дил вая метиен, чӣ мегӯянд посредника бояд тиен. И боз як гала бояд ҳуҷҷат гузорӣ кунен ки шумо масалан хоная шумо да тиян ё ки натиян. Ана вай вақт шумора кредитни историятона мепурса, историяи банктона мепурса, ҷои кортона мепурса. А одами навомадагӣ чӣ хеле кредитни история доранд, надорен кор ҳозираш да як моҳ кор кардем накардем, ачхи шумо доказат мекунед, шумо да 100% отказ мекунанд хонара. Барои ҳамин омаден ҳаракат кунед, ҳамин хона дар номи ҳамин одам беста, рава куча гӯед ки бародар ман навомадагӣ, як 2 моҳ 3 моҳ тоқат кун, ман та ҷавобша мегӯм. 2 моҳ 3 моҳ ягон хонаи дига меёбед, мегӯн бародар мо хонаи дига ёфтем, марҳамат хонатай учот буро. Ба фикрам дар ҳамин уже навори дар бораи хона тамом шуд. ҳама саволотон дам умедворум ҷавоботона гирифтем. Ягон саволи наёфтагитон ҷавоби наёфтагӣ бошад, дар таги ҳамин видео комментария монед, ман ҳатман медорам мехонам ва ба комментария шумо ҷавоб мегардонам. Оянда видеои ман мешавад дар бораи супермаркет ва расходҳои кӯча бер аз хона. доходҳое фаҳмондум, расходи хонаи фаҳмондум, акмон фақат хӯрокаву либосаву транспортировкатон раҳу риштаву дига. Як баъд аз вай видеои супермаркет ман шуморо дар бораи занҳои Америка мефаҳмонам. Занҳо бо чӣ кор машғуланд. Як зан дорем такси кор мекунанд, аз вай зан интервю мегирам насиб. Як зан дорем дузандагӣ кушодагиам, бо вай зан ҳам худо хоҳад як навор мекунем. Як зан дорем аз Тоҷикистон, духтари тоҷик ҳамшира кор мекунанд, медсестра, аз вай зан ҳам мешавад интервю гирем. Ана боз як хоҳари дига дорем, апай сайҳуна, бисёриҳо шумо мумкин дорен, ширкат кушодагианд барои ёрдам ба муҳоҷирон ки на фақат аз Тоҷикистон, умуман рускоговорящие шиёда ёрдами худшона мерасонанд. Аз ҳамин ҷо мехоҳам шумо да заифо ба гап занам ки пешакӣ тайёрӣ бинанд, отказ накунанд, барои ки чӣ навори ман мекунам ҳеҷ нараса, як кас ду казда фоидааш мераса. Аз ҳамин ҷо ба ҳамаи шумо салом алейкум аз Нью-Йорк. Чӣ саволе дорен, чӣ комментария монед, ман ҳатман ба комментарияи шумо ҷавоб мегардонам. ҳурмат ва иззат аз хотиртон наброя. илтимос пеш аз ҳақорат кардан дар таги комментария дубор фикр кунем ки оянда видеои ман шумо да лозим меша ё ки не. барое ки кӯҳ ба кӯҳ намераса, одам ба одам мераса. ҳамда як хушрӯтар фикр кунен пеш аз ҳақорат кардан. насиҳатам кунен, ислоҳ кунен. Ягон хел агар дополнительный ягон фикр боша, марҳамат, ман любой негативе ки шумо нисбати ман дорен, ман қабул мекунам, лекин ҳақорат нанависен, блок мекунам тона. ҳам қабуд ҳозираи эфир, ҳама каса салом алейкум, боз як бор аз Нью-Йорк, обод бошен, хона обод. Bye bye. This is New York.